дар Тоҷикистон ҳанӯз мутаассифона ягон редаксияи мо редаксияи конвергентӣ нест. дар ҳамоише дар душанбе кори матбуоти ҳукуматиро танқид карданд ки ҷомеаро аз таҳвулоти кишвару ҷаҳон сари вақт огоҳ намекунад. дар маҳфили шӯрои ҷамъиятии Тоҷикистон ки намояндагони сохторҳои давлатӣ, ҳизбҳои сиёсӣ ва созмонҳои ҷамъиятӣ ширкат карданд, мавзӯи амнияти иттилоотӣ матраҳ шуд. баҳси асосӣ ҳам сари рақобатпазир набудани расонаҳои Тоҷикистон бо матбуоти хориҷӣ буд. اینجا گناهی اودیتوریا نیست. اودیتوریا در دستش پول است و همین نگاه میکنه درست نیست اون عقیده که گویا مردمی ما تلویزیون تماشا نمیکنن، مردمی ما تماشا میکنن ولی میبینند که چیزی تماشا کرده دایره طلبات او را قانع نمیکند و به دیگر شبکه میگذارد و برای او را به این شبکه دوباره بازگرداندن انا پرابلم در کجا است و برای همین پیشنهاد ما در مورد دستگیری واسطه های اخباری ما صرف نظر از شکل مالکیتشون یعنی هم دولتی و هم غیر دولتی اون است که ما واسطه های اخباری ما رو پیش از همه هوسمند با اونایی که موضوع های ملی ما رو بررسی نمایند. дар Тоҷикистон 30 радиои давлатӣ ва ғайридавлатӣ ва ҳудудан 20 шабакаи телевизионии давлатӣ ва хусусӣ амал мекунад. телевизионҳои сартосарӣ ҳама давлатӣ ҳастанд ва бештар ба тарғибу ташвиқи сиёсатҳои ҳукумат машғуланд. мардум иттилооти алтернативиро аз расонаҳои интернетӣ мегирад ки онро ҳам маҳдуд мекунад. имрӯз мо шабакаҳои иҷтимоиро ба хотири рушд истифода карда наметавонем. ба он мо назар мекунем ҳамчун як чизе ки бисёр зарарнок аст ва аз он бояд ҳазар бикунем. имрӯз агар аҳамиятиед рӯзномаи аз ҳама сертирар дар Тоҷикистон аз 5000 зиёд нусха надорад. манзурам он аст ки мисол Азия плюс ё рӯзномаи ҷумҳурият ё садои мардум агар бигирем минбари халқ оно ба кӣ мерасанд ва имрӯз гурӯҳҳои кӯчаке ки дар фейсбук сохта мешавад то 18-20 ҳазор юзер дорад. яъне ин он ҷое ҳаст ки мо кӯшиш кунем бояд таъсир гузорем ва мо ин чизро ба инобат намегирем. ин баҳсҳо дар ҳолест ки журналистони расонаҳои мустақил аз фишор ба онҳо ва эҷоди монеа дар корашон шикоят мекунанд. созмонҳои ҳомии озодии баён ҳам аз Тоҷикистон борҳо хостаанд ки фишор ба матбуотро баст кунад ва иҷоза бидиҳад ки хабарнигорон бетарсу ҳарос корашонро ки инъикоси мушкилоти ҷомеа аст идома бидиҳанд. ягон шабакаи мустақил имконияти истифода аз шабакаи телерадиоком надорад. ин маънии чӣ дорад? танҳо ба хотири амнияти миллӣ мо муаззаф ҳастем ки он шабакаҳо ки хеле кӯчак ҳастанд дар Исфара, дар Кони Бодом, дар Шаҳртуз, дар Рега онҳоро мо бепул бигузор дар онҷа ҷо битем то он ки мардум аз он тамошо кунад. чунки ин суханҳои илман исбот шудааст ки ҳама вақт мардум тамошо мекунад он маводе ки бевосита ба ҳаёти ӯ ҳамсояҳояш муносибат дорад. баъдтар мардуми Регар тамошо мекунад чӣ гап дар Душанбе аст. аввал вай мехоҳад фаҳмад ки дар Регар чӣ гап буд. تجربه کشورهای همسایه از جمله قزاقستان و قرقیزستان نشان می‌دهد که برای حفظ امنیت اطلاعاتی و برای با کانتنت ملی یعنی با محتوای ملی بیشتر تامین نمودن شبکه‌های تلویزیونی جمهوری قزاقستان حماساله 41 میلیارد تنگه و جمهوری قرقیزستان 25 میلیون سوم پول جدا می‌کند در شکل گرانت. این معنای آن را ندارد که به فعالیت ردکسیونی واسطه‌های اخبار ما تاثیر رسانده می‌شود. пешниҳоди дигар ҳам зиёд кардани муҳтавои тоҷикӣ дар интернет буд. тамоми интернете ки бар Тоҷикистон меояд интернети русӣ аст. мо алтернатива надорем. дар бораи кадом амният метавонем суҳбат кард вақте ки аз як сарчашма меояд интернет. ва дастури охирине ки хадамоти алоқа содир кард соли гузашта он буд ки тамоми провайдерҳо бояд интернетро танҳо бояд аз телеком бихаранд. инҷо масъалаи амният нест. инҷо масъала фақат масъалаи иқтисодӣ аст, масъалаи маблағ аст. барои ҳаминам бисёр муҳим аст ки вақте ки мо дар бораи манфиатҳои миллӣ суҳбат мекунем бояд манфиати идора ва киса бояд аз манфиати миллӣ болотар набошад, бахусус дар масъалаҳое ки вақте ки ба амнияти иттилооти кор доранд.